Мега ҳазрати Мусо алайҳиссалоту вассалом аз Худованди Таоло пурсид, ки Парвардигоро, барои ман як чиза таълим бидеҳ, ки ман ба ҳамун чиз зикри туро бигӯям. Худованди Таоло гуфт: эй Мусо, ла илаҳа иллаллоҳ бигӯ. Ҳазрати Мусо дуввум бор пурсиданд: Парвардигоро, барои ман як чиза таълим те, ки ман ба ҳамин туро зикр гӯм. Худованди Таоло бори дуввум гуфт: эй Мусо, ло илаҳа иллаллоҳ бигӯ. Ҳазрати Мусо гуфтанд: Парвардигоро, ин ло илаҳа иллаллоҳро тамоми мардум медонанд, пеш аз мо будаги умматҳо ҳам ло илаҳа иллаллоҳ мегуфтанд. Барои ман як чизи хос таълим бидеҳ, ки бо ҳамун ман зикри туро гӯм ва вай беҳтарин зикр бошад. Худованди Таоло гуфт: эй Мусо, гуфт, ҳафт табақаи осмона ва он чизе ки онҳоро зеб медиҳад, яъне ки фариштаву инсону тамоми махлуқота ғайр аз ман, гуфт Худованд, ғайр аз ман ҳафт табақаи осмона гирифта як паллаи тарозу дамон ва ло илаҳа иллаллоҳро як паллаи тарозу дамон, ло илаҳа иллаллоҳ вазбин мебиёд, гуфт. Ба ҳамин хотир ҳам Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки зикри ло илаҳа иллаллоҳро дар моҳи Рамазон бисёртар гӯем. Маънои ло илаҳа иллаллоҳ нест худое ба ҷуз аз Аллоҳ ва Таоло, ғайр аз Аллоҳ дигар худо нест. Маънош ҳамияк. Ва дар дигар ҳадис омадагӣ аст, ҳар касе ки ло илаҳа иллаллоҳ мегӯяд, фавран дарҳои осмон кушода мешавад. Фавран маънош срочно. Дарҳол дарҳои осмон кушода мешавад ва ягон мамониъ, яъне ягон парда, ягон манъ мекардагӣ чиз намемонад. Ҳама дарҳои осмон кушода мешавад. Ҳамон шахсе ки ло илаҳа иллаллоҳ мегӯяд, чӣ дуое кунад, дуош қабул мешавад, ба шарте ки ҳамон ло илаҳа иллаллоҳ мегуфтагӣ одам аз гуноҳҳои кабира пок бошад, гуфтагӣ. Аз гуноҳҳои кабира. Имом Шамсиддини Заҳабӣ як китоби бузург, як китоби беҳтарин баровардагӣ. Ин китоб китобхонаодам мефурӯшад, ҳатто телефонодам дар Play Market электронӣ версияш баромадагӣ аст. Номи китоб 76 гуноҳи кабира. 76 та гуноҳи кабира дар ҳамин китоб овардагӣ. Аз ҳама калонтарин гуноҳи кабира ин ширк овардан ба Худованд, баъд аз вай сеҳру ҷодуву одамкушиву бенамозию арақхӯриву зинову дурӯғгӯӣ. Ҳатто ҳамин дурӯғгӯӣ, суханчинӣ, ҳаминам гуноҳи кабира. Бояд одами рӯзадор аз ҳаминҳо ҳам парҳез кунад. Гуфтода ҳар касе ки ло илаҳа иллаллоҳ мегӯяд, дарҳои осмон кушода мешавад, дуош қабул мешавад, ба шарте ки гуноҳи кабира надошта бошад, ба шарте ки аз дурӯғгӯӣ, аз суханчиниву аз ҳамин чизҳо пок бошад. Понравился выпуск? Ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал и на уведомления. И расскажите, что...